ба тағйирёбии иқлим ин мутобиқшавии инсон ба тағйирёбии иқлим аст. онро метавонанд масалан бо нигоҳдории хоки замини корам ё сарфаи энергия изҳор кард. дар тоҷикистон ҷамоатҳои деҳотӣ бо мушкилоти норасидаи ҳезум дучор мешаванд ва бо ин сабаб аз истифодабарии оташдонҳои камасрафи худсоз ва гарон набурдаро оғоз карданд. оташдонҳои камасраф имконияти коҳиш гардонидани масрафи сӯзишвории сахтро ба амал мегардонад ва барои беҳтар кардани шароити зисти сокинони ҷамоатҳои деҳа ва қобилияти мутобиқшавии онро доранд. дар деҳаи мо асосан аз оташдонҳо барои энергияи кам ва сарфаи зиёди ҳезум барои пухтупаз истифода мекунанд. арзиши ҳезум барои оташдон баъзан ва хусусан дар фасли зимистон қисми зиёди буиҷаи оиларо ташкил медиҳад. дар сурати набудани захираи молиявӣ буттаҳо ва дарахтон барои ҳезум бурида мешаванд ки ин барои муҳити зист коҳиши зиёд меёбад. ҳамчун як қисми нақшаи мутобиқсозии тағйирёбии иқлим мо ба сохтани оташдонҳои каммасрафи никелӣ шурӯъ кардем. онҳо аз ҷониби занҳо ва хоҷагиҳое ки дар онҳо занҳо сарваранд талаботи зиёд доранд. ин намуди оташдонҳо барои хӯрокпазӣ хизмат мекунанд. вобаста ба астар барои якчанд дегҳо пешбинӣ шудаанд. оташдон аз маводи маҳаллӣ коҳ намак инкишоф меёбад ва гармии хуб нигоҳ медорад. сарфа кардани ҳезум ҳангоми истифодаи оташдони нави непал ва дар муқоиса бо оташдонҳои анъанавӣ 50% мебошад. ин оташдони камасраф як ҳам эконом мешавад ҳезумамон, ҳам ду дег якбора гарм мешавад. якташ ба авқот кунем, дигариш ба об мемонем, обам гарм шудан мегирад. беҳад эконом, ҳам хушрӯй, авқотамон тез мепазад. ташаббуси сохтмони оташдонҳои камасрафро аз ҷониби бонувони тавассути ташкили гурӯҳи бригада дар деҳаи деҳқонобод доир гардид. сохтмони оташдонҳои камасраф ки татбиқи нақшаҳои мутобиқшавии тағйирёбии иқлимро дар сатҳи ҷамоа дар доираи лоиҳаи маркази экологии ҷавонон бо дастгирии фонди ташаббуси маҳаллии Канада оғоз гардидааст.